салом алейкум бародарои азиз. Созем хуб бачаҳои нама чӣ хеле ки шуморо ваъда кардам, гуфтам ки визама бигирам, чӣ хел роҳҳо қатъи омадагиам мерам Европа, ҳамун чизоро ҳамаша гап мезанам шумода. Ина алҳамдулилла ма ёрдами Аллоҳ хати визама гирифтам. Ина визама гирифтам, визаи яксола ай Алмата. Ина яксола виза гирифтам, ёрдами Аллоҳ хати. Ина омадем Европа даем. Ози чӣ хели роҳ қати ма омадагиам ба ҳамаи Европа, ҳамаи ҳамира видео кардагиам. Давоми ҳами видеоро тамошо кунед то ахирша видеоро мебинед. барои Европа омадан, барои далнабоишӣ ки роҳи ай ҳама осони дарао виза медодагӣ, мақсад загранпаспорт дар кор, права дар курай категорияи SE, BC бо Е, чипкарта, тахограф. И ҳами сета ҳуҷҷати асосиай. Ҳамин чизоро ки кардем, бо далш видеоро тамошо кунем, ман мегум тона ки да абрашатса кунем, чӣ кор кунем. Метонем ки бе пул ҳаминҷа биёен, бе ягон пасрединг, метонем ки пасрединг хати биёен, метонем ки ягон сум битиен, агар хитон натонен аядаш набуроен, ягон касада пул метиен, коротона мебинам. Боқӣ дар амони Аллоҳ видеои моро тамошо кунем. Мо ҳамин Европара ба зебиша, безебиша чӣ хел мардум зиндагӣ мекунад, ҳаёти ҳами бирини Европа кам видео карда партсам. Иншааллоҳ ҳози мо ай Тоҷикистон мепарем Мюнхен, Германия. Визаро гирифтагем. Иншааллоҳ ки мерем. Шуда дорем Somon Air. Бай Мюнхен, Варшава, Рига, баъд алши то Шаулия, такси қатия, автобус қатия, ягон чӣ қати мерем. Бо далши видео кардан мегирем, иншоаллоҳ ки тамошо кунем, видеоро мебинем. На Турсияда хамидестем. Турсияда заправка мекуна, 1 соат вақта мегирад, бо мепарем далши мерем Мюнхен. Ай самолёт ягон кас намефурояд. Хамидестем Турсияро ай болош тамошо кунем. Ина заправка кардестан самолёта, ои заправка карда шавам, баъд мепарем.
бачаҳои Гиртека уже омадан айдушанбе Мюнхен дар фромадестем иншолло посадка кардем дар Мюнхен далши карочи мерем бо бас ҳам бо дирни аэропорта камера метнем. Температура воздуха аэропорта 25 градусов выше нуля. Для вашей безопасности просим всех вас оставаться в местах до полной остановки самолета. К выходу мы вас пригласим. Не забывайте свои личные вещи в салоне самолета. Багаж в области багажного отделения аэровокзала. Наш рейс закончен. Мы выражаем свою благодарность за выбор авиакомпании «Сомонэйр» и будем рады новой встрече с вами. Благодарю за внимание. Ladies and gentlemen, welcome to the International Airport of Munich, the ground entry. ина бачаҳо омадем карочи бояд ки ман терминали дира меёфтум терминали як да посадка кардем терминали дира бояд меёфтум ина фурсида омадум хоф меёфтум аиҷа бояд ман Варшава бупарам ҳамин камтар англисиро бидонӣ камтарак бисёр не камтарак бидонӣ раҳгум намезанӣ миёи оста кофта ёфта миёи мегзарӣ ранги Россия нестай ки мақсад милисош ғам битиянта ё ки битарси ай милисош ягон кас ягон шинеям аш бо ёрдам мекунанд тараҳоша нишон метиҳанд муомилаи хуб доштиянд нози мебинем ки К-26 буд рейси ман ози мепурсем бо меёфтем инамиҷа будай худам тоқ ҷико худам тоқа рафтестам иншолло бачаҳо гузаштем карочи багажа супоридем ози мерем ака зал ажиданида местем 7:35 мепара самолёт Варшава мепара баъд Варшава Рига мерам бачаҳо нигоҳ кунед ки чӣ гапа чӣ хеле бачаҳо ина омадам ай душанбе Мюнхен паридам терминали як да фромдем терминали дира кофтум ёфтум билети ма душанбе Мюнхен Варшава Рига бо ай Рига шаулиай бояд бирам хай дали шабу рафтан мегирам камера кардан мегирам бачаҳои Гиртекаем шофёрӣ рафсем далнабоишки хай бо видео кардан мегирем тамошо кардан мегирем чӣ хеле роҳҳо қатъи омадума чӣ хел виза кардум визам дар чанд хата ёшед ки виза ма ёрдам кард ҳамаша гуфтан мегирем дар ҳамин видео дар канали ма Фараҳ Тиҷӣ подписатсия кунен видеои моро поделитсия кунен ки мардумай ҳамин информатсиёе ки ҳастанд ҳамада дар кораи мардуме ки асобина мардуме ки муҳоҷиранд ҳамода дар коран гӯш кунанд бифаҳманд биёянд